дирӯз аз шабакаи интернетӣ як хабареро хондам, ки бисёр аламовар буд. 4 ҷумла аз кӯдаконе, ки дуньёро такон доданд. аввал ин ки як кӯдаки сурягӣ дар охирин марҳилаи зиндагии худ гуфт: фаҳмида гиред, ки ҳамаи чизро ба Худованд қисса мекунам. дуюм, як духтараки нозанин аз ваҳшати ҷанги Сурия вақте ки аз саҳнаи ҷанг фирор мекард, ба хабарнигоре, ки тасмими филмбардориро дошт, гуфт: акаҷон, ба хотири Худо аксамро нагир, ки беҳиҷоб ҳастам. савум низ кӯдаки дигаре чунин гуфт: ё Худовандо, аз гушнагӣ мехоҳам бимирам, нони хӯрдан надорем, моро ба ҷаннат равон кун, ки дар он ҷо нон бихӯрем. чаҳорум, як духтараки афғон баъд аз таркиш, вақте ки дасти ӯ захмдор шуда буд, ба тарафи духтурҳое, ки амалиёти ҷарроҳиро мегирифтанд, гуфт: духтурҷон, остинамро пора накунед, ки ба ҷуз ин либоси дигаре надорам. ба худо қасам, ҳамватанони азиз, бояд мо ба қадри тинҷиву амонӣ осудагии кишвари азизамон, Тоҷикистони азизамон бирасем. гарчанде ки мову шумо дар ҳар гӯшаву канори дуньё кор ва фаъолият мекунем, лекин дар он ҷо падар, модар, ёру бародар, алал хусус тифлакони ҳар яки мову шумо зиндагӣ доранд. мо бояд ҳамавақт шукрона кунем, ҳамавақт дуогӯ бошем, ки Худованд аз чашми бад ватани азизи моро нигаҳбон бошад. чаро мо гуфтаҳои бузургони худро шиор накунем? зеро гуфта буданд, ку одамон аз дӯстӣ ёбанд бахт, душманӣ орад ба мардум рӯзи сахт. худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад.